дуруд дӯстони азиз, инак дар канали мо як қиссаи эҷоднамудаи ман пешкашӣ шумо мегардад. Дӯстони азизам, худо меҳрубон аст. зебо говро ҷӯшиду сатили ширро гирифта аз оғил баромад. хуштоманаш рӯи ҳавлии болои кад нишаста бо хусураш паст гап зада чизеро баҳс мекарданд. танҳо ду калима ба гӯши зебо расид: духтари шавҳармурда ва безурёт. зебо дилаш таҳ хӯрда фикр кард, ки безурёт гуфтанашро дар бораи ӯ мебошад. духтари шавҳармурда кӣ бошад? гӯён якбора табаш хира гардид. мабодо хоби дидаам рост барояду дар ҳақиқат Олимҷон занг гирад. он гаҳ ман чӣ кор мекунам? зиндагӣ! мабодо он рӯзе ки ӯ занг бигираду маро пеш кунад. буҷули аспро бибиам дода буд, ки шояд писардор шавӣ ва умед дар кунҷи сандуқат пинҳон кун. оҳ Олимҷон, дар ин дунёи дурӯза ҳама меҳмонем. мову ту ғаниматем. ин дил кай саломат аст, ҳар дам ғанимат аст. вақте ки дар донишгоҳ бо ҳам шинос шудем, гуфтӣ, ки бо як дидан ошиқам шудаӣ. шаби туй гуфтӣ, ки як умра то дами марг якҷояем. наход, ки ба хотири бефарзандӣ маро хоки раҳ кунӣ. майлаш, занг гир, аммо маро аз даргоҳи хонаат пеш накун. хизматгори дари хонаат мешавам то мурдам. фақат маро пеш накун. 14 сол хизматгори падару модарат будам. боре ба рӯят нигоҳ накардам. танҳо туро чашм кушода дидам. дӯст доштам. аввалину охирин бор. зебо ширро ҷӯшониду як тараф гузошту аз пайи хӯрок овардан шуд. пеши хусуру хуштоманаш дастархон кушода нон гузошт. як косагӣ шӯрбои гармакак оварда монд. ҳа келин, чӣ шуд тавбат гирифтагӣ? касе магар туро ранҷонид? Не холаҷон, ҳамааш хуб аст. ранг рӯят хира, кимчихел ҳастӣ? Не холаҷон, ба назаратон намудагист, ҳамааш хуб аст. биё бо мо ту ҳам як косагӣ шӯрбо хӯр келин? Не холаҷон, бегоҳиҳо баъди хӯрокхӯрӣ меъдаам сӯзиш дорад, ин бегоҳӣ намехӯрам. майлаш духтарам, эҳтиёт кун. Олимҷон имрӯз дер кард. дилам дар ташвиш аст. манам дар ташвиш шудам. ҳозир меомадагист. вақтҳои охири шавҳараш шабҳо дер ба хона меомадагӣ шудааст. зебо то омадани шавҳараш хоб нарафта интизорӣ мекашид. ин бегоҳиам ӯ дер омад. олимҷон, хеле интизор шудам. чаро дер кардед? корат чӣ? борҳо гуфтам, ки напурс маро. зан набояд шавҳарро пурсад. фаҳмидӣ? фаҳмидам. шӯрбои бомаза аст. гарм кунам? Не, сер ҳастам. ҳамин вақт телефонаш занг заду ӯ осемасар гӯширо гирифта берун баромад. дили зебо сияҳ шуд. худоҷон, кош ҳамсӯҳбаташ зан набошад. кош, чӣ қадар дӯстат медорам Олимҷон. ту маънӣ ҳаёти манӣ. бе ту нафас намекашам дар ин олам. олимҷон ба кӯча баромада бо хонуми нав шиносшудааш, ки Дилором ном дошт, то дергоҳи шаб суҳбати ошиқона кард. сипас ба утоқи хобаш даромад. зебо ҳанӯз хоб набуд. зебо, чаро хоб нестӣ? туро интизорам. хоб кун, бевақт аст. ту ҳам хоб кун, хаста шудӣ. олимҷон ғелиду ҳамон замон хобаш бурд. зебо ба абрувони пайвастаи шавҳараш нигариста бо муҳаббат зери лаб гуфт: оҳ азизи дилам, бароат мемирам. ҷони ширинам аз ту фақат маро напартон. олимҷон бо ин хонум, ки шавҳараш мурдагӣ буд, дар тӯи бародараш шинос шуда бо ҳам аҳду паймон бастанд. аммо ҷавонзан шарт гузошт, ки зани қисиратро сар медиҳӣ, баъд ман барои никоҳ розӣ мешавам.
олимҷон ба фикр фурӯ рафта дилаш месӯхт, ки ин қадар сол бо Зебо зиндагӣ карда ҳарфи баде аз ӯ нашунидааст. бо ҳам зиндагии орому ширине доштанд, фақат фарзанд надоранд. аммо бе кӯдак ин зиндагӣ маъние надорад. Зебо гирьякунон хобаш бурд. субҳ аз садои мусиқии шавҳараш дар телефонаш сабт кардагӣ, ки ҳангоми дар ташно будани ӯ садо дод, бедор шуд. гумонаш ки дилаш аз қафаси синааш баромад. даруни синаи сардам дили садпора мегиряд. миёни хонаи бекӯдакам гаҳвора мегиряд. зи базми гарми шоҳон хандаи мастона меояд ба чашми ман, вале ҳар хишти бурҷу бора мегиряд. зеборо якбора сабраш охир шиду баланд гирья кард. эҳ худоҷонам, ба мани бефарзанд фарзанд ато кун. садои кӯдак дар ин хона танинандоз гардад. худои ман, дастамро бераҳматат бар нагардон, илтиҷо дорам. олимҷон ноништа нокарда ба коргоҳ рафт. зебо бо чашмони субҳ сурх варамида аз гирья сӯи ташноб рафта рӯяшро шуст. хуштомонаш ин ҳолати ӯро дида хеле насиҳаташ карда сипас гуфт, ки ҳозир аз олимҷон иҷозат мегирам ба хонаи очаат рав. як ҳафта дам бигир, ҳамааш хуб мешавад. майлаш холаҷон, боз гирья гулугираш кард. зебо ба хонаашон омад. модараш ҳис кард, ки духтараш аз чизе сахт озурдааст. чизе напурсид. хислати духтарашро медонист, ки то худаш дилаш кушода нашавад, гап намезанад аз ҳолати рӯҳияш. зебо шабҳои дароз намози истихора мехонд, барои худаш дуо мекард. олимҷон муддати 2 ҳафта ҳатто ба хабаргирияш наомад. баръакс, бо телефон гуфт, ки зебоҷон, хаста шудаӣ аз кори хона? каме дам бигир дар хонаи падару модарат. зебо гуфт, ки чаро ба дидорбинӣ намеоӣ? аз кор хаста меоям, вақт надорам. охир дар вақташ ҳатто 1 соат бе ман наметавонистӣ кумарда? зебо, гапи зиёдатиро мон. хонаи бекӯдак мазор аст, ту магар бароям писар ё духтар таваллуд кардӣ. эҳ, ту кушти маро бо ин суханат бекор. зебо аз ҳуш рафт. падару модар ӯро ба беморхона бурданд. муъҷизаи худовандӣ рӯй дод. баъди ташхиси тиббӣ табибзан хушхабар расонид, ки зебо ҳомиладор аст. зебо ин хабарро шунидан замон қарсак зад. тифл 1 моҳа буд. худоям, ташаккур ба ту, садоямро шунидӣ. дастамро бераҳматат барнагардондӣ. дастам ба дастат, худоё. ӯ буҷули аспро гирифту хурсандона ба хонаи шавҳар рафт. дами дари ҳавлӣ меҳмонон меистоданд. ӯ ҳайрон шуд. салом доду ба ҳавлӣ даромад. хусураш ӯро диданд замон: ҳа келин тинҷимӣ, хушомадӣ. аммо бехабар омадӣ. тағоҷон, як хушхабар дорам. хона даро гап ҳаст. зебо ба меҳмонхона даромад. шавҳараш бо ҷавонзани оростае таги чимилиқ меистоданд. олимҷон, ту магар зан гирифтӣ? меҳмонону домоду арӯс ва хуштоманаш ҳайратзада ба ӯ нигаристанд. зебо буҷули аспро аз тугунчааш бароварда гирён гуфт: олимҷон, ба хотират ҳаст? инро даруни сандуқ гузоштам, ки рӯзе соҳиби писар мешавам, аммо ту ба ман хиёнат кардӣ. ҳамагӣ 2 ҳафта ман бо ту набудам. ту зан гирифтӣ. гови қисӣ, рав аз ин ҷо. шавҳарат маро никоҳ кард. шарм надошта сӯяш дод зад. дилоро: олимҷон, холаҷон, ман меравам. хушбахт бошӣ. хабари хушам ин буд, ки ман ҳомиладор шудам. дурӯғ мегӯӣ, гуфт шавҳараш. аммо зебо тез тез қадам монда аз ҳавлӣ баромад. ашки талх дидагонашро мешуст. касе аз пасаш набаромад. аз байн 2 сол гузашт. зебо ҳоло соҳиби як писарча аст, дар муҳоҷират аст бо акааш.
шавҳараш пушаймон аз Дилоро ҷудо шуда зорӣ дорад, ки боз бо ҳам зиндагӣ кунанд, аммо намедонад, ки розӣ шавад ё на. аз бевафои шавҳар бисёр дилорзурдагӣ дорад. шумо чӣ масиҳат медиҳед?